ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахштеҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар хонаҳои фурӯшӣ, замин, квартира, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад марамат сурат маълумотша дар WhatsApp иморо кунед, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар, аз территорияи дӯстон азиз Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Душанбе, территорияи Абдураҳмони Ҷомӣ ва территорияи Восе ва ҳастай бу аз территорияи Ҳамадонӣ аст ки бо нархҳои арзон. Квартираҳои якхонага ҳам хеле бо нархҳои арзонам аз шаҳри Душанбе ҳастай. хоб курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 165 сомонию 50 дирам. мо бошад навори имрӯзаи худамонро сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеои навора полисияш кунем. Марамат рафтем. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба сарҳади Қазоқистон гузаштан компания Акаи Муҳаммадро ба шумо тавсия метавем ки ба фикри ман компания Акаи Муҳаммад ҳама уже мешиносад. 8 сол аст ки таҷрибаи корӣ дорад, одами боваринок аст ки мошиношон мошинои комфортни замонавие. шуморо аз ҷои коратон, аз ҷои хубатон омада мегиранд ва ба сарҳади Қазоқистон бурда меоранд. 4 рақам аст ки ҳар 4 рақамошон кор мекунанд ва дар дорои мошиншон Wi-Fi, зарядник ва кондитсионер доранд. ба шумо тавсия метавем аз номи канали мо гап зарем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. Марамат тамос гирем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар совхози Вахш, кӯчаи лаби дарё. ҳамагӣ 20 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ. дӯстон азиз ки якта калидор, якта подвали, 4 басе ҳуҷҷат ҳастай. хона замин кушода ҳастай, обсвечам ҳастай ва пеши масҷиди ҷумъахонӣ ва назди мактаб, мағоза лаби дарё. ҷои беҳтарин ҳастай. метавонӣ хонаро рангубор карда зиндагӣ кунем. шаҳри Бохтар, совхози Вахш, кӯчаи лаби дарё. дӯстони азиз, пеши масҷиди ҷумъахонӣ ҷои бениҳоят хуб ҳастай. дастфирӯшро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки бо арзон муомила мешавад. якум рақамошон рақамҳои Вавилон Тоҷикистон аст, кор мекунад, имо пайваст дорад ва дуюм рақамошон номерои Мегафон Тоҷикистон, инашам кор мекунад, инашда WhatsApp пайваст доранд. кадоме ки мехарам мегӯяд соҳибаш омада аз пеш бинам бо арзон муомилаи хубам дорад. ҷои нас ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, ҳуҷҷатчам тайёр астай. ҳамаш қоидавӣ. совхози ноҳияи Вахш, кӯчаи лаби дайро. ягон маълумоту иловагӣ агар хоҳем фаҳмидан, рақамошона занг занед, шумода мефаҳмонам. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар деҳаи ҷуҷу гуфтагӣ астай соҳибаш. ноҳияи Ёвон, деҳаи ҷуҷу ҳамин хел ном дошта, хай кадоме ки аям тарафай худаш мефаҳмад. нафаҳмида бошед, ай соҳибашон маълумотша мегирем. ҳамагӣ 12 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардагӣ тайёр аст ки боз барои 4 дар дига хона фундаментош рехтагиае. гирдаш маҳкам, 2 та подвал дорад. дӯстони азиз, як 8 сотиқ ҷошта замина боғ кардагӣ ҳастанд ки яъне ки ҳавлиш маҳида бо 8 сотиқи дига замина боғ кардагӣ ки ҳамаи намуд дарахтҳо ҳастай. обсвет боз астай, бочка, яъне ки оби барои 9 тонагӣ ёмкес мегӯянд, чӣ мегӯянд, хеле бочкаи обам доштай. дегдонхона, ҳоҷатхона, ошхона, банямаш ҳастай. аз район мегӯяд ҳамагӣ то хонара 1,5 километр роҳ ҳастай. аз райони центр то хона 1,5 километр роҳ. 2 дар хона тайёр бо 4 дар дига хона фундамент рехтагӣ тайёр аст. дӯстон азиз, обши 12 сотиқ замин 8 сотиқи дигашда боғ кардагиае. дастфирӯшро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ. боз кадоме ки мегирад арзон муомилаи хубам дорад. хоб якум рақамошон астай. дӯстони азиз, ҳар рақамошон обшин ҳамин рақамҳо ай худашона ки ҳамин рақамҳода WhatsApp доранд. ин ҳамин рақамҳо чилак гашта WhatsApp астай. прамой мегӯяд дар WhatsApp занг занед, дар WhatsApp нависанд. илтимос мегӯяд, беҳуда мегӯяд, нороҳат накунед, фақат одамони харидор дар WhatsApp мегӯяд нависанд. ҳар рақамошон рақамҳои расмӣ астанд. дӯстони азиз, кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим астаем хе хонаи арзон бо метавонем ки бештар маълумотша гирем. 155 таша мега арзон савдо доштае. лайкора гузорем, фаромӯш накунем ва силкаи навора дар WhatsApp имо ки ҷойда боша полисияш кунем ва навора то охираш тамошо кунем. тамошобинони азиз, агар шумо хоҳед ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозкаи хубиро ба шумо тавсия метавем ки Мерседесҳои Спринтер.
бори шуморо аз территорияи Москва ва Московский област, территорияи Любинок, Садовод қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ёгун, Абдурахмони Ҷомӣ, Хуросон, Уяли, территорияи Қумсанги, Қабодиён, Шаҳритус ва Данғара, Кӯлоб, Сарбанд, Бухтар оварда мерасонанд. Агар шумо аз номи канали мо гап занед ба шумо скидка ва арзон мекунанд. Сета рақам аст ки ҳар се рақамо шумо кор мекунанд. Мошиное ки зуд пур мекунанд ва ба Тоҷикистон сафар мекунанд. Марҳамат, кадоме ки агар бошон срочно набошад, марҳамат ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Семен бозор гуфтага аст соҳибшон. Семен бозор. дӯстони азиз, ҳамагӣ як сотиқ замин аст ки се дар хона кардагӣ, хонаҳои дуошона се дар хона аст ки хона дурнуш ремонт надорад. Короче, монтаж, об, свет кардагӣ тамом мегад, хона мегад, яъне ки ранг перемена, ранги падъабои тайёр аст, дигарша худатон мекунед. Обшим даруни хонаҳо мегад, ремонт надорад, яъне ки ошхона, ҳаммом ҳамаш дар дурунш аст. хона хай проектҳои нав кард, як дона сурат дошта. дастрочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 288 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. 12 000 сомон кам, яъне ки 300 ҳам мешавад. Дӯстон азиз, хайнами нарх мондиан ҳамира, яъне ки арзон мекунам, меган ки бисёри бад не, срочно мегад пол дар корч дай, ҳами камтар арзон мекунам, бисёри бад не, 288 аст дай, ягон сумша мекардан арзон. агар ягон маълумотои иловагӣ хоҳед фаҳмида, рақамошро аст Вавилон кор мекунам, марҳамат, занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар ҷамоати Гулистон гуфтага аст, деҳаи тоҷирон назди мости ЖД. ҳамагӣ се сотиқ замин маҳсулот дорад ки се дар хона кардагӣ. дӯстон азиз, ки хона коробка аст. се сотиқ замин, се дар хона бо подвал, ошхона, ҳаммом дар дурунаш. назди хона мегад мактаб, мағоза, ҳамин хел чизо аст. хона мегад дастрочно мегад мефурӯшем бо нархи 150 000 сомонӣ, бо арзон мешавад. шаҳри Бухта, ҷамоати Гулистон, деҳаи тоҷирон назди мости ЖД. савдо дора хона нав сохтага аст, яъне ки мақсад ремонтуш нопура аст. криша часпондага аст, фақат монтаж, катур, ҳамин хел рангу бор, ҳамин хел корош мондагӣ аст. рақамошро аст мегафон кор мекунам, ба кадоми шумо ки лозим аст, марҳамат, тамос гиред. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чӣ намуди реклама дошта бошед, марҳамат, сурат маълумотша дар WhatsApp имое ки дар аввали видео буд, аввал дар роҳӣ мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш ки барои пешравии видеои мо я лайкира дареқ надорен занед ва агар имконият бошад, навори моро дар кадом сайте ки метавонен падисаш кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. як квартираи фурӯшӣ арзон аст ки аз шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, ки не ки нархи ахирон шаҳр духонага квартира. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Зарафшон, пеши поликлиникаи 14. дӯстони азиз, якхонага квартира ки духонагаш кардагиан дар чорум ошона қарор дорад, 40 квадрати метр. лаби роҳдай ҷои беҳтарин. об свет ҳаст, ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. квартира мега без посредника, яъне ки соҳибашро худашон мебардорад, срочно сум дар кора. нархи квартира мега 290 000 сомонӣ аст, нархи ахирон шаҳр дига арзон намешавад. як хонага духонага кардагиан, домои панелия ремонтшон хуб аст, ҳамаи шароитош муҳайё. также дар мағоза, банк, мисол дигар чизои мағоза, пағоза, ҳамаи чизо дар наздикиш аст. илтимос мега беҳуда занг назанед, фақат одамони харидор. 290 нархиш ахирон шаҳр, ҳамин хел маълумотша навистиам. хоб, рақамошон аст Вавилон кор мекунад, ба кадоми шумо хел квартира ки лозим аст, марҳамат, занг зада бештар маълумотои пурра ва аниқша аз соҳибашон гиред, марҳамат. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар наздикии семензавод гуфтага аст, конечкаи автобуси седа, деҳаи Дедара гуфтага аст соҳибаш. шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, хоб, обшин тарафи семензавод, конечкаи автобуси седа, деҳаи Дедара, ҳамин хел ном дошта. ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулот аст ки се дар хона кардагӣ. дӯстони азиз, ки ошхона баняш карди, хона хай чихеле ки дар наворди се дар тереза болош ҳамаш пушондага аст, хона обшим хай тайёра гӯя мешавад.
дар ҳамин рақамошон мегӯяд WhatsApp пайваст дорем, агар ки рақамошон кор накунад, дар ҳамин рақамошон мегӯяд фақат WhatsApp-аш кор мекунад. Рақамошон мегафон WhatsApp дорад. Нархи хона 180 000 сомонӣ аст. Боз муомила доштае. Кадоми шумо ки мехаред маромад тамос гиред. Мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар дӯстии Борбад гуфтага аст, пеши мактаби 99 рӯпарӯи Амонатбонк. Як хонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад. Доми 4 ошона аст, 32 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. ремонтои ванна, санузел ҳамаш мегӯяд ҳаст, свет пайзиданӣ, рӯпарӯи мактаб школаи 99 ва рӯпарӯи Амонатбанк. дастрош намегӯяд квартира фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ, бо арзонтарам мешавад. ин ҳамин рақам аст ки рақамошон прамои кор мегӯяд. бо ҳамин акад чанд намуд дига квартира ҳамин хел вариантҳо ҳастанд. мақсад духонага, сехонага бо нархҳои қиматтар квартирам доранд. айҳамада квартираи арзоншон ҳозира шуда ҳамин 250 000 сомонӣ аз территорияи дӯстии Борбад рӯпарӯи мактаби 99 рӯпарӯи Амонатбонк. дӯстони назид, агар шумо ки харидор ки бошед, рақамошон аст мегафон Тисел узр Тисел кор мекунад, маромад бештар маълумотро занг зада гиред. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст ки аз территорияи Ҳамадонӣ, Мир Саид Али Ҳамадонӣ. дӯстони азиз, территория ки бисёр аминҷа хоҳиш мекунад ки хона монем. сари канал да мегӯяд, сари канал да дӯстони азиз, яъне ки Миров, пеши канали Миров, пеши боғда қарор дорад. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардаги аст ки хона мегӯяд коробкаи обсвет аст, ошхона, баня, кухнӣ, дарахтони мевадиҳанда, гирдаш маҳкам, обсвет пайзиданӣ дорад. ҳуҷҷатошам ҳаст, боз барои дудар дига хона, бо дига кладовка, дига чош, фундамент рехтагӣ ҳаст. дарахт парах ҳама чи обсвет маромад. дӯстони азиз, рақамошон мондагӣ. нархи хона мегӯяд ҳамагӣ 120 000 сомонӣ аст, бо арзон мешавад. 120 мегӯяд кадоме ки мехаред наличи арзонтар ва муомилаи хубам доштае. кадоми шумо ки мехаред рақамошон кор мекунад, маромад дӯстони азиз, занг занед. агар шумо давомхари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад рӯй кунед, мо реклама мекунем. ва ин буд навори имрӯза. то видеои оянда.